Хуш омадед ба канали Магатоб. мавзӯи имрӯзаи мо нашоти не ҷина, не ягон чиз дигар, нашоти сагҳое мебошанд ки хеле аҷиб ва қобилиятҳои хеле ҳам хуб доранд ва дар китобҳои Гиннес дохил шудаанд. мо дар бораи ин видео карда барои шумо пешкаш кардем. хуб, метавонед видеоро то охир тамошо карда ин хел сагҳо бохабар шавед. ҳатман дар канал подписатсия ва лайк монед. мо видеоро сар мекунем. рафтем. яке аз сагҳое ки дар китоби Гиннес дохил шудааст, ин саги инглисӣ мебошад ки хеле қадди баланд ва боқувват мебошад. ин хел сагҳоро дар кишвари худам саги даҳмарда мегӯянд ва ин саги инглисӣ хеле боқувват ва ҳатто 128 килограмм мебошад. хеле ҳам қувваи зиёд дорад. хуб, тамошо кунед ки хеле боқувват мебошад. ҳатто қадду қоматаш қадди соҳибаш мебошад. дар китоби Гиннес ҷой шудааст. саги аврупоӣ мебошад ки нигоҳ кунед саг чӣ қадр бузург аст. ҳатто қадду қомати ин қариб ба қадду қомати аспро дайроб кардааст. ин бародаро ин не фотошопа, не ягон чизи аслӣ мебошад. ин саг дар китоби Гиннес ҷой шудагиай хеле қадди бузург ва зебо мебошад. ҳатто ин саге ки мебинед қадду қомати ин 2.5 метр мебошад ки хеле ҳам қадди бузург дорад. вақте ки ба ду пояш дуруст меистад, қадду қомати ба 2.5 метр мерасад. ин саг дар китоби Гиннес ҷой шудааст ва суръати хеле ҳам баланд дорад. ин саг ва нигоҳ кунед бародаро ки чӣ хел қадду қоматаш баланд мебошад. фикротонро нашоти ҳамин саг буд дар комментария бинависед ки шумо чӣ фикр доред барои ҳамин саг. инҳо яке аз сагҳои хурдтарин мебошанд ки американцҳо бо худашон инро мегардонанд. ин саг бошад, саги хеле ҳам майда мебошад ки 30 грамм вазн дорад. 5 сантиметр қадди ӯ мебошад. ҳатто ба мисли қадди як себ мебошад ки себа мебинед чанд қад ки сагам қадди ҳамвай. ин саг дар китоби Гиннес дохил шудагиай. саге ки синни солаш ба пирамард баробар мебошад. ин саг 87 сол дорад ва ҳатто барои ин саг паспорт ва дигар лавозимот тайёр кардагӣ шудааст ки ин саг хеле ҳам ҳоло ҳам боқувват мебошад. номаълум аст соли чанд солгӣ умр мебинад. яке аз сагҳое ки ҳушёр ва зирак мебошад, ин саг дар китоби Гиннес дохил шудагиай. ҳамин корҳои хонаро ҳамаро буд мекунад. ҳатто метавонад DVD-ро динамика мона, метавонад ки хӯрокҳои худша ҷобаҷо кунад ва лагани чизоша биёра. ҳатто метавонад ки дараҳои кунад ва ба телефона ҷавоб бида. метавонад ҳамин қобилиятҳоро дорад. ҳатто дар YouTube канал дорад. ира хелеш харидора намекунад. ира одамои идора мекунанд, не ки видеои хеле зиёд дорад.